Ассалому алейкум дӯстони азиз, худовани габони ҳар як ки шумо бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, роҳ месозед, хайр мекунед. Хулоса аз ин ки мо аз шумо розием, парвардигор аз шумо розӣ бошад. Мардуми хайркара парвардигор аз моне аз худо бигарда омадаи моҳи қурбона, иди қурбона дурустараш ба ҳар як адми шумо муборакбод мегӯм. Парвардигор дар ин иди қурбон, дар ин моҳи муборак, дар ин рӯзи хирсандӣ кули гуноҳои мо ва шуморо парвардигор афу соза. Бародарони азиз, аллоҳ шоҳид, ба хотири фақат худо, фақат ба хотири худо ва ба хотири ҳамин иди қурбон агар касеро хафа карда бошам, дар ҷои мақсад смс ва ҷавоб надода бошам, комментария бад дида бошам, ягон ҷо агар ранҷонда бошам, ба хотири худо мана бубахшед. Мана ҳамчунин ба хотири худо, ба хотири рӯзи ид кули гуноҳо бародаро касе хафа карда буд, ранҷонда буд, мана бахшидам. Худованд бахшандор аст, мегӯям ки ман бахшандаам, бахшандорро дӯст медорам. Мо қарор дорем дар город Сафонова, дар шаҳри Смоленск, област Дӯстони мезбон. Бародарони мо ҳамин ҷоҳои ҳиҷомаи хушонаву так ҳиҷомашко иншоалло баъди ид сар мешавад. Доруҳое ки мо дар Москва мефурӯхтем, ҳама ҳамин чизо фурӯхта мешаванд дар Сафонова. Агар масҷиди Сафонова худо бидунед, дар ҳамҷа иншоалло ҷои хушона кушодагиам. Биёед дӯстони азиз, кадиме ки дар ҳамин Смоленски области Вязма дар Смоленск додаш Ярцова, бачаҳои Ярцова хеле бисёр бародаро мешиносанд. Инаи чӣ мегӯям, Вязмаро акай Сироҷиддинро мешиносанд. Саломат бошед. Ҳама ҳамин доруҳо, порҳо барои хунукзадагӣ, гармзадагӣ, хулоса ҳама чиз ҳам ки ҳаст ба нархҳои дастрас, нархҳое ки дар Москва мо мефурӯшем ба арзон. Яъне дӯстони меҳрубон ба наздикӣ иншоалло бо иҷа хела дигаргуниҳо мешаванд. Бо ман навор мекунем, бародарон нишон медиҳем, рекламаш мекунем, як дастгирӣ аз тарафи ман. Хуб, масъалаи намоз ай Москва сар мекунем. Бачаҳое ки намедонистед намоз мешавад ҳагагуне, ман ҳозир хусусан занг задам ба ҳамон домлои Москва гап задам ки аз гӯшти аз сухани яъне аз забони имоми масҷиди Проспект Мир шунид. Пага соати 7:00 дар Проспект Мир. Дига масҷидҳо, дига районҳошо розиш наметавонам. Фақат агар хостам ки як кӯмак мешавад бирасонам ки пага соати 7:00 ба вақти Москва дар Проспект Мир намози ид мегзара, сар мешавад. 7:00 6 мере 5 мере ман намедонам мешавад. Метунед ба ҳазир буред. Кадме ки дар Смоленск област тарафи ҳамин Смоленск области Ярцова, Вязма ҳамин ҷои бародарои азиз ина кадме тамошо мекунед. Соати 6:00 дар масҷиди Сафонова иншоалло иди қурбон мегзара. 6:00 намоз сар мешавад. Ба хотир 5 биёед барвақта биёед 5:30 бародарои азиз ҳастай ба тамоми санъат иншоалло мегзара. Худованд ҳифзон кунад дар ин ҷои бародари мо Хориқ Умарҷон ки акамда шаҳри Ҳисорай. Бародари мо чӣ кор кунад? Инҷа чӣ мегӯям, доруҳоро мефурӯшад, ҳиҷома мекунад. Салом алейкум бародарон ки моро тамошо дорад. Хеле ки медонистед масҷид муддати чанд вақт пештар буд ки дар фаъолият қарор дошт, яъне ремонт рафтиста буд. Алҳамдулиллаҳ мо як қисми ҳамеро гирифтем. Иншоалло барои бародароне ки мақсад ки чизои барои саломатӣ гӯем ё Қуръон гӯем ё чизое ки аз ҳар намуде ки барои инсон дар кора мо иншоалло ҳамҷо ташкил кардем. Худо халоди ҳиҷома мекушем бидан бо хости Худованд. Бародаро ки ягон чизое ки лозима ҳаст иншоалло биёед кӯмактон мекунем, дастгиритон мекунем. Ба шумо ҳам моро дастгирӣ кунем, аки иншоалло бори аввал аст. Худо хоҳад мо ҳамҷоро ташкил кардем. Яъне дар ин территорияи мо ин чизое ки мо ташкил кардем нест бародаро. Дар ҳамин город Сафонова бо хости Худо дар масҷид аст. Ҳамин чизо бисёр чизое ки аз ислом лозим ҳаст. Худо хоҳад дар мо дастрас мешавад. Иншоалло биёед бародаро. Савол бигирам, рақамото даҷабуно. Рақаморо мо яъне ки кадми дору заказ мекунӣ, тамоми намуди доруҳо иншоалло ман бестам камкам видеом дехони Аққорҷон. Ҳамин хел хулоса аз ин нишон битим. Ина ови замзам, қуръонҳо, каъбаҳо, яъне каъба дар чӣ дорад? Қуръон дорад, ҷойнамоз дорад, плюс тасбеҳ дорад, мошинкаҳои масажкунак. Хулоса инаи қуръонҳое ки мехонанд, масажкунакҳо, тоқи, хулоса ҷойнамоз, тамоми чиз дар иҷа дида мешавад. Духиҳо, наошник, мошинка, сатрҳо, ина сатрҳо ҳастанд, яъне ки иншоалло ветеринаршо камтар чӣ мегӯям, оли созкарагӣ нест дар сараш. Ина мошинкаҳои сарпаскунӣ, баъд инаи духичаҳо, ҳама инамун чиз дида мешавад. Инами қори иншоалло ба рақамо ба заманакҳои шумо ҷавоб медиҳад. Ба кадом шаҳре ки мегӯ ба воситаи почта рой мекунад. Қорҷон саломат бошед. Чӣ бигӯм? Кадом боша бародарат тамос боша иншоалло хизматон мекунем. Чӣ лозим шуд иншоалло мо дар хизмати шумо. Ман кап сега деҳқонӣ мегӯм. Пага соати 7:00 дар Проспект Мир намоз сар мешавад, намози ид иншоалло. Ва дар город Сафонова соати 6:00 сар мешавад. Бародари азиз,
ویدیو را به خاطر خدا پهن کنید تا همین مردمی که از نماز بخبرن نمیدونن ان شاء الله بیان نماز. السلام علیکم. السلام علیکم. خدا نگهدار. همین رقمکو زنگ بزنید بچهای صفون و آدرس رو میپرتم. اولیسه همین صفون و رو میپرتم بیاید همین اولیسه.